ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми шарафманди тоҷикистон. Як хушхабар дар шаҳри Макка чойхонаи миллии тоҷикӣ кушода шуд. суроғаи ошхона бародарони азиз, ин ҳамин минтақаи рейбахш нигоҳ кунед. нигоҳ кунед чанд қадр чӣ дорад. ина соат, ина нигоҳ кунед туннели Ҳазрати Умар. ин ҳамин рост туннели Ҳазрати Умара мебирой, ин ҳамин тараф мерай. чӯка баъди Матъамул Бухорӣ, чойхонаи самарқандӣ, таомҳои миллии тоҷикӣ. бародарон ростиш мо пули бигем зиёда қариб 2 сол мешавад. аз ҳамин бигем ки хӯрокаи ҳоҷиҳо азият кашидем. хӯрокҳои иҷод тез аст ва таъмаш дигар ҳаст, мардуми мо хӯрда наметавонад. алҳамдулиллоҳ яду бародар сабаб шуд имрӯз дар ҳамин пеши меҳмонхонаи мо ҳамин чи чойхонаи самарқандӣ кушода шуд ки таомҳои миллии тоҷикӣ дорад. ин барои мо як нафаси тоза буд, як роҳат буд ва як бигем ки моро хурсанд кардан ки як бигем бало аз сари мо дур шуд ки мардуми ҳоҷиҳо доим аз ҳисоби анами таомҳо чикор мекарданд, шикоят мекарданд ва мезиканд таомҳо иҷо тез аст ва мо хӯрда наметавонем. алҳамдулиллоҳ ин мушкили мо ҳам бартараф шуд. бале, ташаккури зиёд ба ҳамун соҳибкорои ватанӣ ки имрӯз дар шаҳри Макка як чойхонаи миллии тоҷикиро кушода карданд, омода карданд барои ҳоҷиҳои муҳтарам. ва бар ҳамаш сарбарандӣ ва кушоиши кор ва баракат дар касбу корашон аз Аллоҳи мутаол хоҳонем. ва дар болои экран WhatsApp рақамҳои WhatsAppшо мемонем. рақамҳои WhatsApp ба ӯ хотире мемонад ки касоне ки гурӯҳи калон меяд 20 нафар, 30 нафар, 50 нафар, 60 нафар ва таомҳои иҷоро хӯрда наметавонанд, муроҷиат мекунанд бо нархи арзон ва дастрас ва бе ройгон ба чи ҳамон меҳмонхонашон дастсафка карда мешавад. дастсафкаш ройгон аст. агар таомҳои ба таби дили шумо чикор мекунад барои шумо муҳтарам, ҳоҷиҳои муҳтарам, ҳозир роша ай ҳамон даруни ҳарам то омадани ҷои чойхона мо ба шумо нишон медиҳем. рафтем. ҳоҷиҳои муҳтарам, вақте ки шумо тавоф тамом мекунед, ай ҳамин ҳудуди ҳарам боло мебиед туннели Ҳазрати Умар ай. бо ӯ тараф хорик хилиш гав мезанад. хориҷо? ина ай туннели Ҳазрати Умар боло меояд. ина меҳмонхонаи машҳуртарин дар ҳамин Макка Навозӣ. ина ай Навозӣ мебирой. ҳамиша бигем тақрибан 200-300 метр ам хеле поён мера. чойхонаи самарқандӣ ва таомҳои миллии тоҷикӣ худмон. меҳмонхона ки шумо местен дар кадом территория? меҳмонхонаи ҳоҷиҳои ма ҳам ҳамин дар як зани аз ин пара шумо ҳастед, аз пара мо ҳастем. Лекин шумо метавонед ки ҳамон ҳоҷиҳои худмона биёрен дар ҳамин чойхонаи тоҷикӣ худмон ҳам завтрак, обед, ужин. ҳамин хел мешавад. аз ин рӯз пас иншоаллоҳ ҳамин се вақт хӯрокшон дар ҳамин чойхонаи шумо чикор мекунанд, мехӯранд. боз иншоаллоҳ нур мешавад. бародарони азиз ва гиромӣ нигоҳ кунед. инҷо ресторани Бухорӣ ҳаст. Бухорӣ ҳаст. ин аз мо нест. поёни ида чойхонаи самарқандӣ ҳаст. ин мо наздик расидем. камтар 50 метри дигар мо дар чойхонаи самарқанди тоҷикимон мерасем. расидем дӯстони азиз. ина бародарони азиз, ина мо расидем ба чи чойхонаи самарқандӣ. ина дар назди мо ҳаст. ина марҳамат бародаро. дидем ки чанд қара ҳаст. рака чанд қараро мо тай кардем. нигоҳ ки алон дар пеши чойхонаи самарқандӣ расидем. пиёда як қадамра ҳаст. бале, рафтем як ҷоя хӯрокҳои миллии тоҷикӣ бомазаро тамошо мекунем. хориҷон мегӯм наздик будаю? наздик аст. тақрибан аз ҳудуди ҳарам 700-800 метр аст. ҳамин хел миёи раи ростакӣ тарафи дасти чап. ин ҳамин худуш ҳамаш маълум ҳаст. нигоҳ кунед. самарқанд дарвозаси намешуда. нигоҳ кунед. чойхонаи Центр Плов Самарқанд. ҳоҷа ба урусӣ нависандагӣ аст. ина марҳамат дар лави раҳ аст. ҳоҷиҳои муҳтарам, ина таомҳои миллии тоҷикӣ худмон. ина мемара дилам ош кашид, ош заказ кардем. зиёда аз 20 намуд зиёд хӯрокҳои миллии тоҷикӣ худмон аст. шукрона мекунем ки дар шаҳри Макка чойхонаи тоҷикӣ кушода шуд. ташаккур зиёд ба ҳамон соҳибкоре ки ҳамин чойхонаро ташкил карданд.
اینا مرامت تماشا کنید. بسم الله الرحمن الرحیم.